салом ба ҳама бародаро подписчико, хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео ман ба шумо чӣ хел перевод кардани тамоми забонҳоро нишон медиҳам бо як программа. ҳамин программа аст переводчик. силки программа дар описании видео мешавад. дар онда скачат карда гиред аз Play Market. вақте ки программаро скачат кардед, медароед ба дохили программа. программа ягон хел регистратсия надорад. дар инҷо дар боло чӣ хеле ки дида истодед английский, таҷикский язик перевод аст. яъне дар инҷо дар болои английский пахш кунед. агар дар инҷо метавонед дигар забонҳоро ҳам дар инҷо гиред. ҳамаи забонҳо ҳаст. метавонед дар инҷо забони дилхоҳро гиред. яъне мо английскиро интихоб мекунем. дар интерфейс бошад бо кадом забон тарҷима карда шудааст, ҳамон забонро интихоб карда метавонед. таҷикский ва бародаро дар мобайн чӣ хеле стрелка ҳаст. дар болои мипашонед ҷойҳояшон иваз мешавад. яъне шумо бо забони тоҷикӣ менависед, бо забони англисӣ перевод карда мешавад. яъне мо дар инҷо ягон чизи ба худтон мувофиқро менависед. яъне мо ягон чиз менависем. чидаро ки дидед дар инҷо навистем. номи канали ман Андро Таҷ мебошад. яъне дар инҷо сар медиҳем. дар поён чӣ хеле ки дидед My name is with you перевод карда шуд. дар инҷо чизи ба худатон мувофиқро менависед. ҳамаи забонҳоро тарҷума карда медиҳад. бародаро бо ҳамин видео ба охир мерасад. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.